Салом, дӯстон! Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам фармудаанд: «Ҳар кас ки мехоҳад рӯяшро бишӯяд, пас бигзор, ки аз абрувонаш сар кунад, чунки ин кор дарди сарро аз байн мебарад. Абрӯҳо аввалин мӯйҳое ҳастанд, ки дар бадани одам рушд мекунанд». Ҳадис аз Деҳлавӣ. Ҳайратангез аст, ки дар бораи рӯидани аввалин мӯйҳо дар бадани одам 1400 сол пеш тавассути Расули Худо саллаллоҳу алайҳи васаллам хабар дода шуда буд. Барои он ки ин воқеияти илмӣ дар садри ислом собит шавад, дастгоҳҳои пешрафтаи тиббӣ лозим буданд, ки инкишофи ҷанин дар батни модарро зери назар гиранд. Он замонҳо ин техникаҳо вуҷуд надоштанд, аммо Расули Худо саллаллоҳу алайҳи васаллам аз ин илм огоҳ буданд. Дар китобҳои эмбриологияи профессор Увес Маскер, ки дар факултетҳои тиббӣ омӯзиш дода мешавад, дар саҳифаи 207 чунин навишта шудааст: «Аввалин мӯйҳо дар бадани ҷанин дар давраи чоруми ҷанинӣ рушд мекунанд ва аввал абрӯҳо рушд мекунанд». Ин кашфиёти илми тиб як бори дигар дар китоби Life Science Library, китобхонаи зиндагии илмӣ, дар саҳифаи 193 чунин гуфта шудааст: «Пайғамбар рост мегуфт».